ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат, сарбаланд, хонувод тинҷ ҳастед. Хушомадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, ҳамин моҳи шарифи рамазона Парвардигор аҷр савобша ба ҳар яки моҳу шумо насиб рӯзӣ бигардонад, баракат дар хонаводони ҳар яки мо насиб гардонад. Бародарони азиз, имрӯз мо як сар ғнаҷини шведӣ биғз навор мекунем. Баҳри шумо баҳри наворҳои мо як таилайка дареғ надорад. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунанд. Касоне ки дар канали мо обунанд ва дастгирӣ мекунанд, хоҳиш мекунем ки бадёру дӯстонтон ҳамин навори моро падилиса кунед. Навори моро тамошо кунед, фикру ақидотонро дар зери комментария бинависед. Сухана хубша буге, комментария хубша бинависед подписчикони азиз ки моҳи шарифи рамазон аст. Иншоалло ки навори хубай моли беҳтарин ошад. ҳамин мол 3 ноябр соҳибиш гуфт буқа мондагиай, бордор кардагиай. Подписчикони азиз, ҳамин рӯзи шанбе мо компютерро вардем ҳамун узӣ карданда. Узӣ кард, ҳамонам худо роси гуфт ки масад дора, ҳамин мол биғз ҳаст. Синаш клет дора. Подписчикони азиз, мол навдата дандони калон партуфтагиай тамом. ҳамаи дандонаш дигаш гусалагиай. Хуш корпуси мола тамошо кунед. Фақат мол худо роси камтар харобтара, не ки хароби дохли не. Масад ки дар ҳамин зимистони тарбия хуба дидагӣ нест. Хушу аҳамият бите, дасти пои мола ғафсӣ шонад, стуғони мола тамошо кунед. Иншоалло ки беҳтарин ошад, светчам свет хубай. ҳам швед ҳамин қамеша подписчикони азиз. Иншоалло ки мол хубай, касе ки мол куна раҳмат мега. Подписчикони азиз, ин мол семоагира буд кардин ҳамин ирӯзай пагай масад ҳамун ровно агар числа ба числа ҳисобш кунӣ семоагира буд мекуна 4 медура биғзиш. Синаш кле дорад, дили пир қатъия иншоалло. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. Рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. Метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд, метавонанд ки биёянд дар хонаи пешӣ бибинанд. Подписчикони азиз, масъалаи аҳли мол беҳад аҳл аст. масъала хеле шатазанг ганда нест. ояндаша Парвардигор худаш медонад. хушу тамошо кунед як бори дигар подписчикони азиз. дар рақамҳои мо гуфтем гузаштем, имо ватсап ҳаст, 24 соата телефони дастӣ кор мекунад. Занг бизанед, харидорӣ кунед. масъалаи хурданашам молака бениҳоят хубай. ина хушу масъалаи аҳлишам як бор нишон метиҳем подписчикони азиз, тамошо кунед. ина хушу тамошо кунед. ягон камбудӣ дида намешавад дар мол. халтасинашам иншоалло ки ҳуй кардаги ки ососа сина мекунад, синаша майда мекунад, барои ки ғнаҷини якмзоҳа. ин парода подписчикони азиз, ҳам шохошон дароз мешаванд. хидмам дорам ҳамин мол якта зоидаги шохош бо ида дароза. Я раҳ бигардон мола. як раҳ гарди мола бибине. иншоалло ки бе қадду қомати баланди хуб дора. мол объёми дарозишам дарозай, попари дарози хушрӯ дора. хушу аҳамият бите подписчикони азиз. як таи лайка дареғ надоре баҳри ҳамин наворҳои мо. иншоалло ки моли хубай касера насиб кардагӣ боша, ҳамин подписчикони мо занг бизана, харидорӣ кунад. сифати мола тамошо кунед, ай пеш тамошо кунед, ай ҳамаи вакруки мол бародарони азиз навор мекунем, тамошо мекунем. мошоаллоҳ беҳтарин ошад. подписчикони азиз, мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. мол 20,000 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. баъзе бародарон мегӯянд ки қиматай 20,000 да гусаладор мегирӣ, мегирӣ да 15-16 ҳазорам гусаладор мегирӣ. подписчикони азиз, не ки мол то мол дорад. фақат мола молшинос мешиноса, молшинос одам ин мола харидорӣ мекунад. ҳар одам ғайрат намекунад ки хеле мола бихарад, хеле гусалора барои мол кардан. касе ки ин сортора дора, парвариш кардаги, ҳамон одамо медонанд, занг мезананд, харидорӣ менаманд. касеро ки насиб карда бошад, занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, ҳамаи бародарои ғарибу мусофири худованд дар паноҳи исматаш нигоҳбон бошад. барори кор сарбаландӣ, хонободӣ насиб рӯзӣ бигардонад. баракати ҳаёту зиндагӣ ризқу рӯзӣ монад дар ҳар яки мо насиб рӯзӣ бигардон Парвардигор. то наворҳои оянда, худоҳофиз.